wonderforest.com. салому алайкум бародарони азиз, дар видеои имрӯза хеле хонаҳои фурӯшианд. ҳатман тамошо кунед ва классро фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, деҳаи Стаханов, 15 сотиқ замин, 5 дар хона. Ина бародарон худтон бинед катаки ангур чӣ хел базеби аҷоибай. Дар тобистон вабше мақсад ягон заҳмат намекашӣ, ангур намехарӣ. туалет бания ҳаст барои меҳмонхонааш, бо алоҳида туалет бания доштааст. об светаш доимӣ ҳаст. Ина бародарон боғам доштааст. боға бин чӣ хел мошааллоҳ боғ, беҳтарин боғ. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. нархаш 480 000 сомонӣ. бо мега савдо мешавад. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. мегузарем ба эълони навбатӣ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарон ва хохарони азиз, хуш омадед ба канали таҷик хариду фурӯш. ҳатман дар ин канал подписатсия кунед ва ҳам зангулача мебурад, зангулачаро зор кунед. дар ин видео классро фаромӯш накунед. касоне ки хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ ва ғайраҳо доранд, ҳатман дар рақамҳои мо дар WhatsApp равон кунанд. мо бепул реклама мекунем, бепул. ҳатман видеоро падилитсия кунед. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Данғара, 7 сотиқ замин, 4 дар хона, туалет бания дорад. ин хона ҳоли нав ремонт кардагиаш, катур кардагиаш тамом. об свет дар наздикииш. ҳамин мехарӣ, касоне ки харидора мехарӣ, об света мекашӣ, сфедиш мекунӣ, трезора мечаспонӣ, зиндагӣ мекунӣ. санг панг дорад. ини бародар бо нигаҳ дорад ки хонаҳои чӣ хел базебанина. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. ин бародар бештар маълумотро худаш мерасонад. нархаш 160 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо арзон мешавад. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Пахтакор, Попов, 4 сотиқ замин, 3 дар хона. ини бародара бинед, хонаҳоро рост кайсааст. хонаҳо навремонтанд. ина боғам доштааст, заминаш хуб. туалет бания ҳаст. об светаш доимӣ ҳаст. ина хитон бинед бародарон, заминаш замини беҳтарина. мегирӣ фақат мекорӣ сабзия, картошкаи, пиёза, чизи маъқултон мекорӣ. дар зимистон заҳмат дига намекашӣ, фақат намехарӣ. ай хонаи ай деҳқониҳои худат мегирӣ, хурдан мегирӣ. хонаҳо навремонтанд, документам дорад. касоне ки харидорай ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. нархаш 200 000 сомонӣ. 200 000 сомонӣ. аз Душанбе ин нархи арзон ёфта наметавонед. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, пеши пивозавод, 3 сотиқ замин, 2 дар хона. хайна бародарон худтон бинед, семинблокам ҳаст, шифирам ба даст мегирӣ, бо айсара ремонтак мекунӣ, як хонаи нав рост мекунӣ. қонуну қоидааш қатъӣ зиндагӣ кардан мегирӣ. инҳо шифрора бин, дар опара шифр ҳаст. туалет бания ҳаст. ина туалетиш бародарон. хай бисёр чиза иҷа авақаб кам метавонед. драхтҳои калон калон мегирӣ, мешканӣ, ҳезм мақсад майда мекунӣ, мебарӣ, мефурӯшӣ, сункор мекунӣ. ина хонаҳош бародарон. об светам доимӣ ҳаст. документошам ҳаст. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. нархаш 200 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо арзон мекунад ин бародар. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Варзоб, мақсад ноҳияшо наистагӣ нест, гуфт касоне ки харидоранд занг зананд, ҳатман мо деҳа ва ноҳия ва ҳамаша худмон мефаҳмонем. 4 сотиқ замин, 2 дар хона, туалет бания ҳаст. об свет доимӣ ҳаст. бо ин бародар мегӯяд дар пеши хона ҳавзи ови калон ҳаст.
касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. Бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. Нархаш 80 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. Мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Қурғантепа, яъне Бохтар, ноҳияи Ваҳдат 3, 4 сотиқ замин, 4 дар хона, об, свет доимӣ ҳаст. Ина дарвозаро бинед. Баня, туалет ҳаст. Ина кухни бародарон. Ягон ремонт пимон намекунед. Ремонтош ремонтои замонавӣ. Ина ванаша бинед. Ванае ки дар расияҳо мебинед амтари вана дорад. Ина хонаҳоро хитон бинед. Бо таъмири замонавӣ ай. Ина лустрам доштааст. тамоми шароити замонавӣ қатъӣ. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. Бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. нархаш 370 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо иншоаллоҳ арзон мекунад. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Восеъ, назди Пажарник, 6 сотиқ замин, 3 дар хона, об, свет доимӣ ҳаст. ремонтҳои хона нормалиянд. туалет, банярам дорад. бо ҳамиш хубтар ки дар назди хона масҷиди ҷумъа ҳаст. масҷиди ҷумъа. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро ин бародар худаш иншоаллоҳ мерасонад. нархаш 170 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Данғара, назди вокзал, кӯчаи Сино, 4 сотиқ замин, 3 дар хона. Ина бародарон хонаҳоро бинед. хонаҳои замонавӣ. шароитҳои беҳтаринай. хонаҳои хуб. Мега ҳамсояҳорам ҳамсояҳои хубанд. ҳамсояҳои нағзанд. Ина бародарон кухниш. туалет, баня ҳаст. кухни. Ина бародарон хитон мебинед. об, светаш доимӣ ҳаст. ин соҳиби хона мега ки бо тамоми шароити замонавӣ ҳаст. ягон камбудии хона надорад. фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. тамом. ягон проблема дига нест. хонаҳои хубанд. бо ҳамаи шароитҳош фурӯхта мешавад. документам дорад. документош 100% бутанд. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. нархаш 350 000 сомонӣ. 350 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо арзон мекунад.